Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Духтаро, духтарако, нигоҳ кунед, навори имрӯз аст. Анами намуд двойко дар магазини Зара, юбка кати не кирташа, духтарако, анам хеле гиребондор, духтаро. Баъд не намуд двойко омада, ира материалш ҳам хеле паплинакай, сабукак, аҷоибот, хушрӯ. Нархи иш 200 сомон, духтаро, нархи иш 300 сомон. Размер доранд, доставка доранд, духтарако. Касе харидоре, марҳамат. Баъд, духтарако, не намуд ручной работа мемон, мегумазем, ручной работа, духтарако, диден, ҳам кори дастиш хушрӯ, двойкай, буркак, шалваракай, духтаро, кушодак. Я бор нишон диҳем, расцветкош ҳаст, духтаро, нигоҳ кунед. Дар магазини Зара, дуюм дарвоза, якум блок, духтаро. Магазини чанда, Зараҷон? Магазини 111, духтаро. Ба касе, духтаро, аҷа курта мегира, якта румол подаркай, диден, шарфай, то есть шарфи майчини. Ҳама ҷо ами, духтаро, 56 сомона шарфошон. Чизе ки бихарен, духтаро, якта шарф тӯҳфа мегирем. Курта брюк, духтарако, диден, аҷоибот, качество беҳадди, бад материалшон хушо. Ишам я борем, ёро нишон метиҳем дастонда. Баъд, духтарако, ин намуд двойка омадага, и ду намуд дора: узбекӣ, туркӣ дора, ин турецкий шай, духтаро. Качествоаш аҷоибот, хушрӯ, материалшам хушрӯи, материали иҷангиш хушрӯ, паплинакои не туркиё ҳастанд ку, ҳамхарина, духтаро. Нархи чанд буд? 300 сомон нархи як дона шай. Касе бо як дона мегирад, румол подарка меша. Нера бинед, духтаро, кирта аҷоибот, хушрӯ. И чанд сомон? 350 сомон киртошон, духтаро. 400 сомон бар ин намуд абая омадаги, ирам аҷоибот, хушрӯ, кардиган меша, абая меша, се чор расцветка дора, духтарако. Качество бомба, духтаро. Метонен нашод доставка нависен, метонен бин, ай наздик бинен, заказ бигирен, духтаро, доставка мекунам. Иш чанд сомона? Инош 400 сомон, духтаро. Ина расцветкош болода, сери, сиё, короче, сета чорта расцветка дора. И платьё чанд ян? На 500 сомон ду дона платья монда, духтаро, 800 сомон вечерний платье барои духтарако. Качество аҷоибот, хушрӯ. Не платьё чанд я? Э, двойко 400 сомон, духтарако. Иё якта шарф тӯҳфа мегирем, вақте ки харид мекунем, духтаро. Доставка гуфтум ҳаста, духтаро. Бера нишон чи. Не двойкорам аҷоибот, хушрӯ, материалошон ҳам хеле мулоимак, пашифи Дубай, юбкаву кофта, духтаро. Иш чанд сомона? Ирам 400 сомон, духтарако. Даиҷа ҳамаха абая, мабая, ҳама чи выбор калонай. Кадом двойкара мегузара? Ина ёра чанди нозара? Ҳамаш 400 сомон, духтаро, абаяҳои болошон, двойкаҳои болошон. То есть баъд не хеле хай абая, тройкай абая дорад, курта дорад, шарф дорад. Даиҷа, чуноне ки гуфтем, выбор беҳад калонай. Метавонед нашод доставка дар рақамҳои савдогар нависед.